салом ба кулли дӯстон. ду мисра дар бораи хислатҳои дӯсти воқеӣ ва дӯсти бахил. яке аз хислатҳои дӯсти воқеӣ ин аст ки аз дур нишаста ба хатогиҳои ту эътибор дода ва баъдан туро дар танҳоӣ ислоҳ мекунад, яъне хатогиҳои туро мефаҳмонад. ва яке аз хислатҳои дӯсти бахил ин аст ки дар наздат нишаста медонад ки ба хатогиҳо роҳ дода истодаӣ, вале туро ислоҳ намекунад, яъне намефаҳмонад туро. агар дар канали мо обуна нашида бошед, обуна шавед, яъне подписатсия кунед ва лайкро зеб кунед. агар ин навори мо лайк ва просмотрҳои зиёд гирад, иншоаллоҳ дар навори дигар суҳбат мекунем чӣ гуна бояд дӯстро интихоб кард. боқӣ дар паноҳи худо, дастгирии шумо, пешравии мо.